шаҳрванд Сафар ва Сафармоҳ соли таваллудаш 1978 сокини шаҳри Душанбе ки қаблан барои машғул шудан ба сайру ҷоду ва фолбинӣ дастгир шуда буд, шакли фаъолияти худро дигар намуда, акнун шаҳрвандонро тариқи шабакаи иҷтимоӣ WhatsApp фол мебинад. Кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино зимни санҷиш муайян намуданд, ки номбурда амалҳои хурофотии бахткушоӣ ва сеҳргариву фолбиниро василаи ба даст овардани даромади муфт табдил дода ба фиреби шаҳрвандон машғул аст. Номбурда маблағро низ тариқи ҳамёни электронӣ қабул намуда, бо ин роҳ шакли нави хизматрасонии фолбиниро ба роҳ мондааст. ба воситаи WhatsApp ба ман муроҷиат мекунанд, шиносом коршона буд мекунам, баъд 60 сомон аз онҳо мегирам. طبق مقررات و تغییر و الوه‌های نو که به ماده 482 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان وارد گردیدند، نسبت سفر و سفرماه جزا در نمود حبس مأموری به مهلت 10 شبانه روز تعیین کرده شد.